ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоям. рушди соҳаи сайёҳӣ дар шароити ҷаҳонӣ шудан, пешрафти иқтисод ва саноати кишварҳои олам бахши меҳварӣ ва калидии иқтисодиёти давлатҳои пешрафтаи ҷаҳонро дар бар мегирад. Дар ин раванд тибқи оморҳои Созмони ҷаҳонии сайёҳӣ дар соли 2025 минтақаи Осиёи марказӣ ва ҷанубу шарқии Осиё бахусус давлатҳои атрофи роҳи Абрешими қадимӣ ба нуқтаи асосии сайру саёҳат дар соҳаи туризм ва ҷаҳонгардӣ дар сатҳи дунё табдил хоҳад гашт. Тоҷикистон ба унвони давлати мутамаддин ва дорои ёдгориҳои таърихӣ узви комилҳуқуқи Созмони ҷаҳонии сайёҳии Созмони Милали Муттаҳид буда, ҳоло кишвари мо дар сархати давлатҳои амну ором, дорои имкониятҳои бузурги сайёҳӣ дар раддабандии харитаи сайёҳии ин созмони байналмилалӣ ба шумор меравад. доир ба вазъи соҳаи сайёҳӣ ҳамкорамон Аҳлиддини Нурулло гузориш медиҳад. Тоҷикистон дорои табиати рангину гуворо ва осори таърихӣ омӯзанда буда, барои инкишофи соҳаи сайёҳӣ шароити мусоидро доро мебошад. Пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе, рушди соҳаи сайёҳӣ дар пойтахти мамлакат ва назари сайёҳони хориҷӣ ба шаҳри орзуҳо. Очень замечательно. Первый город понравился очень, Душанбе, очень такой развивающийся, строящийся город. Душанбе қалби Тоҷикистони соҳиби истиқлол. Душанбе – хонаи миллати тоҷик ва тоҷикони ҷаҳон. Меня зовут Лола. Вот, я приехала с Узбекистана, но родом я из Таджикистана, из Душанбе. Вот, я стараюсь каждый Навруз быть на родине. Вот, стараюсь. Вот в этом году у меня получилось. Вот, я очень счастлива, правда. Дар воқеъ симои шаҳри Душанбе ба таври шинохтанашаванда тағйир ёфта, ба хусус меҳмонони хориҷӣ ва сайёҳон аз тамошои боғу гулгашт ва чаманзори он ба ваҷ меоянд ва ба ин шаҳри сабзу муосир дилбастагӣ зиёд доранд. яке аз ҷолибтарин нуқтаҳо барои тамошои шаҳри Душанбе на дар замин, балки дар баландист. Дар пушти ман калонтарин рамзи Наврӯз дар Душанбе. Сокинону меҳмонон аз тантанаҳои Наврӯз, ки дар шаҳри Душанбе хеле бошукӯҳ ташкил шудааст, истиқбол мегиранд. Ин шаҳр бо нуқтаҳои ҷолиби сайёҳиаш шаҳри дилрабо гаштааст. Ман ҳоло дар пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе ҳастам. ҳам лаззати таомҳо ва ҳам боғи маҷмаи истиқлоли ин шаҳр ба рӯҳияи ҳар сайёҳ таъсири беназире мегузорад. ин аст суманак, рамзи асосии наврӯзӣ, ки аз он ширинӣ омода мекунанд. фазои омодагиҳои наврӯзӣ симову ҷилои Душанбе шаҳрро дилработар, назарработар ва маҳбубтар гардонидааст. инъикоси фазои идонаи наврӯзӣ аз шаҳри Душанбе. бояд гуфт ки дар маҷмӯъ бо таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ, рушди муносибатҳои дипломатӣ барои муаррифии имкониятҳои сайёҳии давлати ҳуқуқбунёдамон дар сайёра шароити муфид фароҳам шуд. дар ин баробар барои рушди соҳаи сайёҳӣ имтиёзҳои андозию гумрукӣ аз ҷониби давлату ҳукумат пешниҳод карда шуд. имрӯз дар мамлакат дар умум 214 меҳмонхона барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ, аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 41 меҳмонхона омодаи хизмат мебошад. инчунин 46 хостел ва мотел, 54 осоишгоҳ ва 7 марказҳои муолиҷавӣ ва 10 адад хонаҳои истироҳатӣ дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ дар хизмати сайёҳон қарор дорад. I'm Jake. I'm from California in the United States. Ман Ҷек аз Калифорния мебошам. Аз ҳама диққат ҷалб кунанда ин кӯҳҳои сар ба афлок мебошанд. Давоми саёҳатамон мо 19 давлати дунёро сайру гашт намудем, вале Тоҷикистон хусусан Бадахшон ба мо илҳому нерӯи дигареро бахшид. Чунки шабонгоҳ чун хаймаҳоро дар дашту саҳро ороста карда истироҳат мекардем, аз ҳавои тозаву рӯбахш худро хеле қавию болидарӯ эҳсос мекардем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон дар паём ба маҷлиси олӣ иброз намуданд ки солҳои охир таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат ба соҳаи сайёҳӣ имкон дод ки дар баробари афзун гардидани шумораи сайёҳон ширкатҳои сайёҳии ватанӣ низ зиёд гарданд. гуфтанд ба маврид аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ва ҷаҳонгардӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон
рушд ёфта ҳузури сайёҳони хориҷиро дар қаламрави тоҷикистон бештар намуд. имрӯз ки ҷумҳурии тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони умумиҷаҳонии сайёҳӣ мебошад, ин имкон фароҳам овардааст ки минтақаҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии мамлакатамон дар китоби харитаи сайёҳии ҷаҳон ворид гардад ва ҷумҳурии тоҷикистонро ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намояд. дар идомаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба талаботи замон мутобиқ гардондани имкониятҳои хизматрасонӣ барои сайёҳон дар тоҷикистон сол то сол инфраструктури соҳаи сайёҳӣ мукаммал гардонида мешавад ки барои ҷалби бештари сайёҳон ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии минтақаҳои деҳот ва пайдо гардидани ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ ва рушди устувори соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. аз 22 то 24 марти соли равон дар шаҳри урумчии ҷумҳурии мардумии чин шашумин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии баҳорӣ шинҷон доир гашт ки дар ин ҳамоиши байналмилалӣ зарфиятҳои сайёҳии тоҷикистони соҳиби истиқлол муаррифӣ гардид. азизаи қубил аз шаҳри урумчии ҷумҳурии мардумии чин гузориш омода намудааст. дар шашумин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии баҳори шинҷон ки дар шаҳри урумчии ҷумҳурии мардумии чин доир шуд, намояндагони бахши сайёҳии 21 кишвари ҷаҳон аз ҷумла тоҷикистони соҳиби истиқлол, таъриху фарҳанг, рушди бахши сайёҳӣ ва дар маҷмӯъ тамоми имкониятҳои мавҷудбударо ба ҷаҳониён муаррифӣ сохтанд. бо дастгириҳои ҳукумати кишвар гӯшаи сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон ташкил гардид ва аз ҷониби кумитаи рушди сайёҳӣ ва дигар ширкатҳои сайёҳии кишвар имконият ва иқтидорҳои сайёҳии кишвар муаррифӣ гарданд. тоҷикистон сарзамини сайёҳӣ зери ин унвон таваҷҷӯҳи иштирокдорони ин чорабинии байналмилалиро гӯшаи тоҷикистон ба худ ҷалб сохт. намояндагони кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ бо ҳамтоёни худ аз дигар кишварҳо талош намуданд ки бо тақвияти робитаҳо ҷалби сайёҳонро ба тоҷикистон афзун гардонанд. дар ин намоишгоҳ тоҷикистон низ ширкат варзида маконҳои тамошобобаш муаррифӣ гардид. мо бовар дорем ки баргузории чунин ҳамоишҳои сатҳи баланд робитаи кишварҳоро беҳтар мекунад. таъкид бояд шуд шумораи сайёҳоне ки дар соли 2024 тоҷикистон омаданд ба 1 миллиону 400 ҳазор нафар расида, нисбат ба соли 2019 12% афзуд. тоҷикистон бо кӯҳҳои сар ба фалак, ҳамчун сарзамини дорои боду ҳавои тоза, обҳои шифобахш, кӯлу дарёҳо, чашмаҳои мусаффо ва манзараҳои нотакрор писанди сайёҳон гардидааст. ҳадаф аст иштирок дар намоишгоҳи мазкур ин пеш аз ҳама муаррифии имконоту иқтидорҳои сайёҳии тоҷикистон, инчунин ҷалби бештари сайёҳон ба ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. тибқи арзёбиҳои стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 яке аз самтҳои асосии ин сайёҳии кӯҳнавардӣ ба ҳисоб меравад. ин аст ки моҳи феврали соли 2023 ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри куала-лумпури малайзия соҳиби ҷоизаи мамлакати ҷолибтарин дар осиё барои сайёҳати кӯҳнавардӣ гардид. мардуми хитой ба он зебоиҳои табиати диёри мо хеле таваҷҷӯҳи хос доранд. ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 январи соли 2022 ҷиҳати ҷалби бештари сайёҳон ва сармоягузорони хориҷӣ барои шаҳрвандони 52 кишвари хориҷӣ иқдоми яктарафаи воридшавӣ бидуни раводӣ ҷорӣ намуда. инчунин бо ин мақсад барои шаҳрвандони 126 давлати хориҷӣ пешниҳоди раводиди тоҷикистон бо тартиби содакардашуда ҷорӣ гардидааст. наврӯзи ҷаҳонӣ ҳамоно дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бо шукӯҳу шаҳомати хоса тантана дорад. дар ин рӯз пирӯбарно либоси нав ба бар карда бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу ваҳдати сартосарӣ ин ҷашни ниёгонро таҷлил намуданд. растаи ҳунармандон ва намоиши таомҳои миллии ҳафтсину ҳафтчин ки оини ин ҷашни миллӣ аст аз ҷониби чирадастону катбониҳои моҳири шаҳру ноҳияҳо ташкил ва пешкаши ҳозирин гардонида шуд. ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкорони мо аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат.
бо мақсади гиромидошти арзишҳои миллию фарҳангӣ ва эҳёи анъанаву суннатҳои аҷдодӣ наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Ванҷи Пурганҷ бо самимияти хос ҷашн гирифта шуд. Дар ин рӯзҳои пурнишод хурду бузурги ноҳия бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ ва меҳру муҳаббат ба фарҳангу тамаддуни аҷдодӣ наврӯзро ҳамчун ҷашни ваҳдату созандагӣ истиқбол гирифтанд. Наврӯзгоҳ бо шиору овезаҳои пурмуҳтаво дар васфи наврӯзи хуҷаста сулҳу ваҳдат ва истиқлолият оро дода шуда, дар он намоиши ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти кишоварзӣ ва дастовардҳои варзишиву омӯзгорону хонандагон баргузор гардида, бо дастархони идонаи иборат аз таомҳои миллии хоси ноҳияи Ванҷ, меваву сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи ватанӣ, анвои нону кулчақанд, хӯришҳои миллӣ ва растаниҳои шифобахш аз қабили паплақ, сукул, решани тиллоӣ, ки аз анъанаҳои бостонии наврӯзӣ маншаъ мегиранд, ороста шуданд. Маросими идонаро маҳсули дасти ҳунармандону кишоварзон ва варзишгарони ноҳия, махсусан бонувону деҳқонон ҳусни дигар бахшида, онҳо бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи кишвар дар фазои идона наврӯзи хуҷастапайро истиқбол намуданд. Бонувони ҳунарманди ноҳияи Ванҷ ифтихор аз он доранд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаҷониба онҳоро дастгирӣ мекунанду пайваста барои пешрафти ҳунару маҳорати волояшон чорабиниҳои зиёд ташкил ва баргузор мекунанд. Хурду бузурги ноҳияи Ванҷ бо либосҳои идона ва чеҳраҳои кушод, бо арҷгузорӣ ба расму оини ниёгон ин иди аҷдодии наврӯзи аҷамро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифтанд. Дар як гӯшаи дигари намоишгоҳ бозиҳои миллӣ баргузор гардид, ки меҳмонон аз он дида намуда зикр доштанд, ки дар ноҳияи Ванҷ варзишгарон бояд пайваста дар мусобиқаҳои варзишӣ ширкати фаъол дошта бошанд. Иброз дошт, ки наврӯз воқеан аз муборактарину фархондатарин ҷашнҳои миллии тоҷикон маҳсуб ёфта, таърихи беш аз ҳазорсолаҳоро дорад. Имрӯзҳо бо ташаббусҳои пешвои миллат ин ҷашни аҷдодӣ дар саросари кишвар ҷашн гирифта мешавад ва аз ин иқдоми беназир мардуми шарафманди Тоҷикистон ифтихори беандоза доранд. Наврӯз имрӯзҳо бо риояи тамоми суннатҳои аҷдодӣ на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар ҷаҳон ҷашн гирифта шуда, мавқеи махсуси худро дарёфт намудааст. Дар идомаи чорабинии идона барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳияи Ванҷ ва беҳтарин ҳунармандони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон доир гардид. Ҳунармандон бо иҷрои сурудҳои наврӯзӣ ва рақсу таронаҳои мардумӣ фазои ҷашнро боз ҳам гарму самимӣ намуданд. наврӯз аввалин ҷашне, ки ин идро шоҳҷамшед ҷашн гирифта, дар тӯли таърих бо расму оинои ба худ хос ҳифз гардида, дар замони соҳиби истиқлолӣ бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Ҳимомалӣ Рамон мақоми ҷаҳониро касб намуда, имрӯз хурду бузурги кишвар ин идро бо тантана ҷашн мегиранд. Аз ин лиҳоз кулли тоҷику тоҷикистониён ин ҷашни тозабаҳоро бо шукӯҳу шаомати хоса ва муждаи баҳор ҷашн мегиранду суннату ҳанъанаҳои фарҳанги ниёгонамонро пос медоранд. Сокинони ноҳияи Рӯшон наврӯзи оламафрӯзро аз рӯи тамоми оинои покизагӣ нигоҳ дошта, наврӯзро ҷашни миллӣ аҷдодӣ шуморида, бо озодагиву латофат ва назокату шарофати худ ба рӯҳу эҳсоси мардуми сарзамини хуршедии тоҷикон пайвастании ногузастанӣ дошта, аз замони пайдоиш то ба имрӯз аз дилу ҷон интизор мешаванд. Ин ҷашни бостонӣ як рукни муҳими худшиносии миллӣ, василаи пайвастанӣ намудани наслиҳо, эҳёи расму суннатҳои ниёгон аст. Наврӯз тамаддунгари зебоӣ, меҳру муҳаббат ба табиат ва ҳифзи он, дар рамзи дӯст доштан ва расидан ба қадри зиндагӣ мебошад. Баъди тамошои маҳсулоти дастӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинони сарбаланди ноҳияи Рӯшон, намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми бошандагони ноҳияи Рӯшонро бо наврӯзи аҷам табрик намуда изҳор доштанд, ки наврӯз барои мардуми мо на танҳо хушиву шодмонӣ, рамзи бедорӣ, табиат, оғози кишту кор, балки айёми созандагиву ободкорӣ буда, бо пешрафту ободии ҳар як хонадон, маҳалли зист, шаҳру ноҳия ва дар маҷмӯъ ободии сарзамини мо ва оғози марҳилаи нави зиндагӣ дониста мешавад. Баъди маросими расмии ид, ҳунармандони маъруфи ин ноҳия ва ҷумҳурӣ барномаи адабӣ, мусиқии хоси Наврӯзро пешкаши аҳли Наврӯзгоҳ намуданд. мусобиқаи варзишӣ аз намуди куштини миллӣ ҳаводорони зиёдро гирд оварда, бозии ниҳонӣ аз намуди волейбол, тенниси рӯи мизӣ баргузор гардид, ки ҷараёни мусобиқаро тамошо намуданд. Аз рӯи натиҷаи куштингирӣ паҳлавони маъруфи ҷумҳурии Тоҷикистон Шакар Маҳмад Мирмамадов бо арифашон дастболо гардида би мусобиқа дониста шуда. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи миллати тоҷик аст, ки дар асоси ғояҳои башардӯстона, созандагию ободкорӣ, инсондӯстӣ, некию накӯкорӣ ва шукргузорӣ аз неъматҳои табиат таҷлил карда мешавад. бо риояи ин оину суннатҳои неки аҷдодӣ, ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар ноҳияи Ховалинг низ сокинон ба таври пуршукӯҳ истиқбол гирифтанд. дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ барои таҳкими ҳисси ифтихори миллию хештаншиносӣ, эҳьё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ, инъикоси оинҳои ҷашни бостонӣ ва муаррифии дастовардҳои соҳаҳои хоҷагии халқ гӯшаи намоишгоҳ ташкил карда шуд, ки дар он аҳли заҳмат ва ҳунармандони
давлатҳои деҳот гуногуни ташкилоту муассиса ҷавондухтарон ҳунару маҳорат ва маҳсули меҳнати худро ба намоиш гузоштанд. наврӯз инъикоскунандаи таърих ва расму оинҳои миллӣ аст ки он то имрӯз арзишҳои волои фарҳангии моро дар худ ҳифз намудааст. дар намоишгоҳи мазкур тарзи оростани хони наврӯзӣ, омода кардани таомҳои миллӣ, маҳсулоти нонию қаннодӣ ва дигар оинҳое ки хоси ин ҷашни аст ба намоиш гузошта шуд. дар ин тадбир ҷавонону варзишгарон низ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҳунару маҳорат ва дастоварди худро ба намоиш гузоштанд. наврӯз яке аз оинҳои бостонии миллати тамофар маърифати тоҷик аст ки аз фарорасиди соли нави хуршедӣ мужда медиҳад. дар идома наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи ховалинг масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба сухан баромада ҳозиринро ба муносибати наврӯзи фархундапай таҳният гуфта, аз таърихи пайдоиши наврӯз аз саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаҳонигардонидаи аҷдодӣ ёдрас шуданд. дарҷ гардид ки наврӯз воқеан аз тарин ҷашнҳои миллии мо тоҷикон ва дигар мардумони ҳавзаи наврӯз ба ҳисоб рафта аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои достонаи хеш дӯстиву рафоқат, кориву ҳамгирӣ, созандагиву ҳамкорӣ, инсондӯстиву хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоию неъматҳои фаровони табиат гирди ҳам меорад. наврӯз ҷашни сулофар, муайидкунандаи инсонҳо, теғгари дӯстиву рафоқат, баробарӣ, адолат ва ахлоқи ҳамидаи инсонӣ. идомаи ин шукӯҳ дар ноҳияи ховалинг барномаи малли ҳунармандони бахши фарҳанг ва сарояндагони маҳбуби ҷумҳурӣ суруду таронаҳои омоданамудаи хешро пурра дар мавзӯи баҳору наврӯз бахшида шуда буданд пешниҳоди иштирокдорон гарда шуд. наврӯзи хуҷасапайро сокинони ноҳияи Спин бо шодию ки хуш аз дастовардҳои соҳибистиқлолии мамлакат истиқбол гирифтанд. дар макони баргузории чорабинии санавӣ ҳазорҳо нафар сокинони касбу кори гуногун 6 ҷамоати дини ноҳия дар фазои озод ва файзи суботу ва ҳамдор бо чеҳраҳои марур ҷамъ омаданд. дар ноҳияи шомили гузашта рӯз айёми киштукор рамию шодӣ барои аст. заминҳои ноҳия барои ривоҷи деҳқон ва дастурхӯрии пешбурдагӣ ба аз ин лиҳоз ба муносибати наврӯз ҳамдагони ҷамоати хоҷагиҳои ҳунармандбонуҳо ҳои намоишӣ қурбониҳои аз ҳосилро омода кард ин ҷашни миллию ҷаҳонӣ бо шукӯҳи истиқбол гирифтанд. махсус ҳаманиёти дигар садоқат ва тӯфон хору фараҳмагон соҳибистиқлолии Тоҷикистон аст. ҳамдагони 6 сиёҳати ноҳияи Спин дар ин ҷашн дар хешро пешниҳодӣ намуданд. намакпазии наврӯзи сарояҳои занон гулгардонӣ намоиши дарона бо 7 баргузории гуногун пешниҳоди корҳои ҳунарманд рақсу шодмонии инҳо нақши чорабинӣ ва дигари шодию хурсандӣ аз ҷашни ҷаҳониро бозгӯ дар чорабинии ҳукумати Тоҷикистон бошӣ аз асҳоли оинҳои ҳамагонӣ доштанд. ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои Эмомалӣ Раҳмон дастоварди истиқлолӣ ҳифзи фарҳангҳои миллӣ он сарҷамии тарғиби ва зиндагӣ таваҷҷӯҳи худ намуданд ки наврӯз аз ва ҷашни табдил ёфта эътибори байналмилалӣ оини ростагорӣ бол имрӯз дар тамоми дунё наврӯз ҷашн гирифта мешавад. наврӯзи олами қадрдонӣ кормандони хоҷагии халқ давлатӣ кишоварзон давра дар ноил шуданд нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ заҳмат кашиданд бо сипоснома ва тӯҳфа сарфароз гардонида шуданд. дар ноҳияи Спин бо оғози наврӯз корҳои созандагӣ бунёдкорӣ ҳамони иншооти гуногун аз ҷумла муассисаҳои иҷтимоӣ, мактабу кӯдакистонҳо, марказҳои саломативу бунгоҳҳои тиббӣ, корхонаҳои истеҳсоливу мурорроҳҳо ва додани кишту кори баҳорӣ тақвият дода мешавад. бо чунин таманниҳои роҳнамоии ҳамагон ва корҳои бунёдкории созандагӣ наврӯзи
дар ноҳияи Спитамин ҷашн гирифта шуд. дар барномаи фарҳангӣ ҳаманиёт, шеъру сароӣ, бозиҳои мусобиқаҳои варзишӣ ва тантанаҳои идона нав бахшид. дар рӯзҳои ҷашни байналмилалии наврӯз ва бо истифода аз ҳавои кишоварзони шаҳри Конибодум ба кишти чигит оғоз карданд. хоҷагизорон тасмим доранд имсол масоати пахтаро васеъ намуда ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбон Қурбонов. наврӯз дар фарҳанги миллати тоҷик ҳамеша рамзи рӯзи нав, оғози киштукор ва пайванди инсону табиат буда, бо фарорасии баҳор мардум донаи умед ба хок мепошад. дар арафаи ҷашни байналмилалии наврӯз кишоварзони шаҳри Конибодом ба кишти чигит оғоз бахшида бо рӯҳияи болида ба корҳои саҳроӣ шурӯъ намуданд. аз ҷумла дар хоҷагии деҳқонии Аҳмадҷони ҷамоати деҳоти Кӯҳандиёр ба кишти зироати асосии кишоварзон пахта оғоз бахшида шуд. дар ин хоҷагӣ деҳқонон бори нахуст дар майдони 17 гектар ба кишти зери плёнка оғоз намуданд, ки ин усул ба коҳиши хароҷот ва афзоиши ҳосил мусоидат менамояд. ҳангоми истифодаи технологияи зери плёнка ҳосилнокӣ ба зиёда аз 50 сентнер аз ҳар гектар мерасад, ки нисбат ба усули анъанавӣ бештар аст. дар хоҷагиҳои деҳқониву инфиродӣ Дадабоев, Зафар, Ҳамробоев ва Пахтакор низ кишти пунбадона муташаккилона идома дорад. бино ба иттилои идораи кишоварзии шаҳр, деҳқонон бо истифода аз боду ҳавои мусоид то ба имрӯз дар майдони зиёда аз 60 гектар кишти пахтаро анҷом доданд. кишоварзони Конибодом ният доранд имсол дар 5600 гектар кишти пунбадона гузаронида ҳосили хуб ба даст оранд. бо ин мақсад аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳар порча самаранок истифода бурда тасмим доранд кишти зироат аз ҷумла пахтаро дар вақти муайяншуда анҷом расонанд. истифодаи технологияҳои ва андешида тадбирҳои зарурӣ имкон медиҳад ҳосилнокии пахта боз ҳам беҳтар шуда. бахши кишоварзӣ Собир Аюбӣ, Саҳбон Қурбонов, шаҳри Конибодом, ахбор. бо мусоид гардидани боду ҳаво кишоварзони хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргашонови ноҳияи Дӯстӣ ба кишти пунбадона оғоз карданд. ин мавсим хоҷагидорон доранд дар майдони 350 гектар навъҳои ба иқлим мутобиқи ин намуди зироати техникиро кишт намуда дар рӯз соҳа саҳми муносиб гузоранд. гузориши Сариён ва Мусои Нурмуҳаммад дар ҳамин ҳолат омода шудааст. кишоварзони хоҷагии тухмипарварӣ Султонови ба кишти оғоз бахш тибқи иттилои масъулини умумии замин 620 гектар буда сол дар 305 гектари он пунбадона мешавад. хоҷагидорон барои ва тибқи тавсияи мутахассисони соҳа додани маърака то ин муддат додани замин ба иқлими мутобиқ ва тайёни техника мипошакҳо лозимаро доданд. гуфтаи асосии хоҷагиварӣ ба номи Султонов корӣ мебошад. сола масъулин ва саҳмдорон бо истифодаи шароити талош менамоянд дар баробари солӣ таъмини атроф гуногуни муносиб дошта. хоҷагидорон фаъолияти бахши худро вақтии техникии зироат ва ҳаваса саҳмдорон дод менамоянд. тавре мушоҳида дар баробари пунбадона чунин дар қитъаи хоҷагии Эргаш Дӯстӣ парнамои гуногун завоти баҳрӣ низ хуб мебошад. бардошти мусоид замин заҳмат ҳамасола аз инҳо шуда соли пиёзи барвақтӣ ва навъҳои гуногуни карам ки дар зери парвариш карда мешавад фаровонӣ таъмин менамоянд. имсол пиёз коридем, баъд 6 гектар тарбуз, картишка ва каду ва ҳар зироатро мекорем. ами пиёза мо рӯзои наздикда чинда бо бозори ҷумҳурӣ таъмин мекунем. дар замини тухмипарварӣ ба номи Эргаш нашъунамои полиэтилен бо усули зери плёнка кишт гардидааст хуб арзёбӣ шуда. хоҷагидорон моянд ки ҳамин гуна парвариши барвақтии зироат имкон медиҳад
дар кишти такрорӣ низ ҳосили дилхоҳ ба даст оварда шавад. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи дӯстӣ, ахбор. дар ноҳияи хуросон ҷиҳати татбиқи барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 корҳои сабзкорӣ бо суръат ва ҳавсалаи тоза ҷараён. ин навбат бо ҷонибдорӣ аз ин иқдом аз тарафи масъулин ва кормандони кооперативи зотпарварии Сафар Шерназар дар ноҳияи мазкур маъракаи ниҳолшинонӣ доир шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин бора таҳия шудааст. ин талу теппаҳое ки шумо содаед то яъне солиёни дароз беобида буд. баҳри ба кишвари сабз табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми масъулин ва кормандони кооперативи зотпарварии Сафар Шерназар дар ноҳияи Хӯросон дар ин талу теппаҳо ҷалби сокинони ноҳияи Хӯросон маслиҳати олимони соҳаи арзӣ навъи писта нонида шудааст. шуро аз моҳи марти соли равон дар Тоҷикистон ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ эълон гардидааст. имсол дар минтақаи ана шаршар мегано баъд чашмасори дар ҳамин ду минтақа 800 000 ниҳол шинондем. ин ташаббуси масъулин баҳри дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои бевоситаи ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати саҳм гузоштан дар ҳифзи табиат, муҳити зист ва бунёди боғҳои нави серҳосил амалӣ карда шуд. ниҳола дар маҷмӯъ ҳамаш хуб аст. ниҳоли Туркия ай ниҳоли Тоҷикида 3 баробар зудтар афзоиш дорад. барои ҳамон хотир мо ниҳоли туркии пистара бисёртар шинодесем. маззаи пистаи хидмон ай ҳамашда беҳтарин аст. тали теппаҳои ин ноҳияи Хӯросон намнокиш буландтар аст. мумкин ки пистаҳои маҳаллиам зудтар ба амал. соли равон бо азми масъулин дар масоҳати зиёда аз 1400 гектар ниҳоли пистаи тоҷикӣ, туркӣ ва суриягӣ шинонида шуд, ки дар маҷмӯъ майдони пистазор дар 3 соли охир беш аз 3600 гектарро ташкил менамояд. зиёда аз 1 метр нам аст. чиқри 40-50 сантиметрда мешинонем ниҳоли пистарамо. ин нави ниҳоли писта яъне туркӣ мебошад. дар давоми 8-9 моҳ ина қайи расидин аллакай қариб ки бедор шуда истодааст. ана тарзи шинондани ниҳол инами хел ҳамира айдин тупак яъне аз кулок решаашро мебарорем. инами тарз хок мепишонем. и чуқури мо ана 40-50 сантиметр мебошад. паҳноии 80 дар 80 ба хотири овшин шуданаш. чунки ки дар талу теппаҳо баъзе ҳолат мешавад ки боришгарӣ ана кам мебоша. ба андешаи мутахассисони соҳа дар сурати бо чунин тарз парвариш намудани ниҳоли писта талафоти он кам ва афзоиши ниҳол бештар мегардад. иқлим ва боду ҳавои кишвари мо барои шинондани ниҳоли писта хело мувофиқ аст ва боришоти борон дар талу теппаҳо метавонад дар сабзиши ниҳолҳои нав хеле кӯмак расонад. ноҳияи Хӯросон парваришгоҳ дорем. сол пеш ҷора дар мешинонем дар туба ниҳол мекунем. баъд айнварда дар тали теппа мешинонем. пистаи тоҷикирам, пистаи суриярам, пистаи эронирам ҳамаша ҳамин хел мекунем. ин амали соҳибкорон агар аз як ҷониб баҳри татбиқи ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳифзи муҳити зист мусоидат намояд, аз дигар ҷониб ҷиҳати таъсиси ҷойҳои нави корӣ низ нақши муҳим мебозад. бояд қайд намуд ки ҳамарӯза то 150 нафар сокинони ноҳияи Хӯросон ва ҷамоатҳои деҳотӣ бо кори мавсимӣ ва маоши хуб таъмин ҳастанд. лалми ки ҳаст ҳали теппада ҳаста 6 сол баъд усу дар ҳосил наздик қариб мешавад. агар мо сол ба сол марҳила ба марҳила дар пайванд гузарем бо хубтар нағзтар мешавад. вақти пайванд кардан 1 сол 2 сол баъд дар ҳосил медурояд. ҳадафи аслии масъулин татбиқи иқдоми наҷибонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурӣ қабул намудани барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ба шумор меравад.
طبق برنامه مذکور در مرحله یکم یعنی سالهای 2025-2027 در جمهوری بیش از 10 میلیون و تا سال 2040 باشد زیاده از 2 میلیارد بیخ نیهول و بوته شنانیده می شود. این تدبیر سریوقتی و عاقلانه امکان می‌دهد که در آینده تاجیکستان به یکی از مملکت‌های سبز تبدیل داده شود و در سمت مبارزه با بیابانشوی و چنگ و غبار در مقیاس جهان تاجیکستان قدم‌های موثر خود را گذارد. بیننده‌های عزیز، این بود نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار. سلامت باشید.